Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату дӯстони азиз. Худованд сарбаланд ва хонавобуд боше. Бародари азиз, як 3-4 рӯз пеш дар видео дар канали Садои умед бародармо як видео дидем, як модар дар моҳика кор мекард. Хай бародаро тамошо карданд, тоҷики мо ҳама вақт мақсад раҳмдилай. Алҳамдулиллоҳ сарҷамона сум ҷамъ кардан аз пеши хичо иншааллоҳ мақсад тасмим гирифтан ки ҳамин модара биёянд вилетша бигиранд. ҳозир нишон метиҳем дар посолства вилетша бигиранд иншааллоҳ ба ҳам Тоҷикистон роиш кунанд. ҳозир модар мия бо худаш суҳбат мекунад иншааллоҳ дар раҳ омада истодай мо дахили посолства иншааллоҳ. ба ҳамн хотир ҳама вақт мақсад сарҷамъ бошед, дастгири ҳамдигар бошед, эҳтироми мақсад ҳамдигарро ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунед. бародарое ки дар ҳамин кор саҳм гузоштанд, парвардигор ҳамеша сарбаланд ва хонаобод бошед. раҳмат кунад падару модаратро ки мақсад ғамхорӣ чунон модару чунон одамои мақсад ниёзмандед. ина дар пеши посолство иншааллоҳ ҳозир модар бия хай медуроем иншааллоҳ ҳамаи мақсад дар куни чизе дар кораи мо пешниҳод мекунем. бо бакаира биган иншааллоҳ бо билетча мегирем, як рӯз баъд 10 рӯз баъд занг мезананд иншааллоҳ мегирем, бо сиёмка мерой мекунем. дар ҳақиқатан ҳамин модар мақсад гирифт рафт иншааллоҳ. бародар умедҷон раҳмат кунад падару модар барои ин хизматот ки мақсад ҳама вақт ғамхоре, саломат бошед. парвардигор мақсад аз ин дам канали пеш бираву дастгирия бо давом диҳ. худо нигаҳбон. салому алайкум яборга бародару азиз. ҳозир апа мақсад омад, алҳамдулиллоҳ гирифтем, рафтем, қоғаз қаламша сипордем иншааллоҳ. ҳамаи мушкилоша гуфтем ки мақсад дар чӣ ҳолатай чӣ мушкилоқати зиндагӣ мена, алҳамдулиллоҳ гирифтан қоғаз қаламша ба рӯзои наздик занг мезанем иншааллоҳ роҳӣ мекунем. бо имта запис менем ки ҳақиқатан мақсад ина роиш кардем. баъд раҳмат бародар умедҷон ки аввалаш худо худ сабаб шуди ки мо хоҳарро ёфтем ба хеле мушкилоқати. баъд бародаре ки дами комментариҳо ҳар чӣ менависе бидуне ки ҳар як хоҳару модаре ки мо дами сайтҳо мемонем, яъне ки картаи хичай баъдан и мақсад санҷида мешавад, ҳамин санҷида мешавад ки ҳамо дар ҳақиқатан мушкилӣ дошта боша. баъд мо ҳамин хоҳар ҳар кас мақсад хела одама мақсад зурш меяд ки бирояд ҳамҷа муроҷиат кунад ба як кас, ба як блогер ё ки як бародаре ки мақсад хайрхоҳ. ба ҳамн хотир ба хотири Аллоҳ ҳар чӣ нанависе. бародари азиз хай апаҷон ягон сухан кунед. Ассалому алайкум ака додарои мусулмон. Ина мора ами ака бобоҷон ина иншоаллоҳ ба раҳмон ёфт умад консул гузаронд. ҳазор раҳмат ба акаи Садои умед ки ҳавай сабаб шид ина бародаро мора ёфтанд. ҳазор раҳмати калом ба бачаҳои Люблино, бозори Люблино ки мора дастгирӣ карданд. худо хоҳа ина мо омадем посолство гузаштем, имрӯз топга иншоаллоҳ ба раҳмон мора роӣ менам. парвардигор хайр ва хайри қиёмату бигардона. худованд ба ҳамаи муроду мақсаду акаву додар бирасонату. ҳазор раҳмат бо ба акаи Садои умед. момин саломат бош. яке шарт нест ки мақсад авратаи дами камера нишонаш бидем. хай мушкилӣ буд, алҳамдулиллоҳ ёфтемаш, мушкилоша ҳал кардем иншааллоҳ. бачаҳо алҳамдулиллоҳ сум ҷамъ карданд, бачаҳои бозор раҳмат кунад падару модар ҳар як қадамта хайротро худованд қабул бигардона. ҳазор раҳмати худо. хуб бародар иншааллоҳ бо ки роиш кардем дар самолёт иншааллоҳ бо мегӯем ки ҳақиқатан рафт апаҷон. саломат бошед. илтимос дар комментариҳо ҳар чӣ нависе. хуб худо нигаҳбони ҳама.